Салом алейкум ба ҳама дӯстон бародарон, хуш омадед ба канали Аъзам блог. Ба ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақт Аъзам Таваллуд. Видеоролики имрӯза дӯстон дар бораи як духтари качок аст. Ба касе ки ин видео интерес намад, ҳама тамошо мекунем ва мо бошад видеороликро сар мекунем. Рафтем. Чухеле гуфтам дӯстон, имрӯз дар видеоролик дар бораи як духтари качок гап мезанем ки ин духтар дар ҷаҳон дар ҷои якум меистад ва номаш Наталья Кузнецов аст. шумо агар ягон вақт барои харид кардан ба берун бароед, агар ин духтарро дар роҳи худатон бинед, боварӣ дорам ки дигар як моҳ ба худ намеоед. ин духтар ба баъзе аз одамҳо хело писанд аст, аммо баъзеашон инро хело ҳам бад мебинанд, мегӯянд ки духтар набояд ин гуна бошад. лек ба гуфти ман, агар ин духтар ба ҷое ки одамон бисёр ҳастанд ба он ҷо гузаранд, фақат онро таъриф мекунанду халос. ва албатта ки ин духтар шоистаи таъриф аст, чунки ӯ дар 27-солагиаш бинед ки чӣ гуна шудааст. ин духтар дар ҳамаи олимпиадаҳо иштирок мекунад, лек допинг истифода мебарад ва барои ҳамин гуфта намешавад ки ояндаи ӯ чӣ гуна аст. вазни Наталья дар айни ҳол 95 килограмм аст ва овози ин духтарро бисёре аз мардҳо намешинасанд, хиёл мекунанд ки ин мард аст, аммо ин зан аст. вале бисёр аз одамон мегӯянд ки Наталья духтар нест ва ман намехоҳам ки проверка кунам ки ин духтар аст ё ин ки не, барои он ки агар ман ин корро кунам, мумкин аст ки ман паққа шавам. зиндагии ин духтар хелоам хуб аст. 4 сол пеш ӯ ба муаллими волни бариба ба шавҳар мебарояд. ин духтар дар инстаграми худ фақат аксҳояшро бо шавҳараш мемонад ва мегӯяд ки дили ман дар дасти дигар кас аст. чӣ қадр ки дигар качокҳо аз худашон шармгин мешаванд ки гӯянд ки онҳо дору мезананд, аммо Наталья аз ҳеҷ кас изо намекашад ва мегӯяд ки ман допинг мезанам. ин духтар дар ҷавониаш ин хел буд, то ҳамон вақте ки ӯ ба дорузанӣ сар накарда буд. ин духтар намедонист ки якчанд сол баъд ӯ дар тамоми ҷаҳон машҳур мешавад. аммо бисёре аз одамон мегӯянд ки ӯ чаро худашро ин гуна кард, барои он ки ӯ дар ҷавониаш ҳам зебо буд ва ҳам пурқувват. ва бояд ки ин духтар дар ҳамон вақт худашро манъ мекард, барои он ки одамоне ки барои калон кардани мушакҳои худ аз химия истифода мебаранд, онҳо бисёр умр намебинанд ва пӯсти бадани онҳо хело ҳам бад мешавад. ва бо ҳамин видеоролик имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боварӣ дорам видеоролик ба шумо писанд омад. бахатан ҳатман подписатсия карда зангвачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.